Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали главни мо шумо тоб мушнома каса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Бардаро мисли вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем мошин бозори шаҳри Душанбе дар Бардаро. Хулас ана гуфти гапо чанд намуд мошинора сёмка кардаген пешкаш шумо мекунем. На ана Бардаро чӣ гуфтам дорам, фақат шумо лайкҳоро бизанед, кадоми дар ин канал подписатсия кардаги нестем, бидуни подписатсия кунед. Навор як рӯз дар канали главни мебурад, бо як рӯз дига дар канали Топ Мошино 01. Кадоме дар канали Топ Мошино 01 подписатсия кардаги нестем, бидуни канали майдаки модам подписатсия кунед. Бардаро чӣ хеле ки медонед, дар канали мо шумо сар бозӣ рафтаест ки миқдори чиптҳо гарени камай шанси бурд калона. Се ташоҷоза 120 конвертҳои пулӣ миқдори чиптҳо гарени калитсаш пасти пас дар ҳамин Тоҷикистон номери 1 бигем хизмат таъриф намекунам. Ай ҳама калитса чиптаи паста ма гузарондесам ба ҳамин хотир ба дастгирии беҳтарини шумо мо ҳар ҳафта бозиҳомона гузарондесем. Бардаро нархи чипта 45 сум 10 биги 1 та падарка. И дадонаго падаркои шумо бо призои хича дора. Дадонага хат фарқ надора кадоме чизеро бурд куна Бардаро болош да як iPhone 17 Pro Max я ҳисоби мо шумо да туҳфа мешавад. Рақамҳои WhatsApp да 556 320 да салом месед чекот намефарад автоматик штокчи бозӣ мошин. Ҳама каса да номтон зада я дастгирӣ кунед. Ҳамин ҳафта бозиро бигзарем ба дастгирии беҳтаринтон. Ҳазор рамат ба дихататон зинда сарбаланд бошед. Бардаро боз як Opel Astra G мотори инжекторқаи соли 2001 бампери пешқафуро полни спортивни кардагаан 4 дискаи мошинча да намерасад тамом. Фарои колсадор, фарои лупадор будай. Ана ака ҳуҷҷат солна дора ака? Утил дора? Тамом сами главни утилиша. Ана ҳуҷҷат солнаш бушида будай, утилизатсия дора. Бахша акаҷон як тараф месен. Неки бампери пешқафо, қати фарои пешқафо зур кардаги ду гурӯштела бо гурӯштелаи овоздор Бардаро. Марамад атсекои қафош нозада будай Бардаро. Идами 4 диска мезани, як танировка чаш мекини мошинҷон мешава. Ҳолати салон потолок. Скаменкои чӣ хеле дора? Опси. Дар пеш электрорегировка ба кои рули опси дошта, скаменкои пеш опси буда, шток прибори колсадор, коробка механик, консоль бо мониторчаша бинед. Ирам 4 диска, як танировка. Объем мотор 1.6 инжектори аккумулятор шавспет дизидан кардан шо кардан. Ҳолати фартуки пеш чашковари нест, стойкои ланҷрон нозада. Нарх боша Бардаро 59000 сомон боз муомила мешава. Мошини полни ака мега губкават шумализатсия 59000 сомон конкрета муомила мешава. Рақамо табуг ака 985 57 40 43 марама рақамо зер навода занзай алоқа кунед. Бардаро Toyota Corolla нархи даста сборка японка Бардаро кадом успет кад ошава. Барои ки японкош гарени ҳам бозор дамже камчин шидаген нестай. Ба кадом ход японка ҳам тоза меша, экономични ҳам тоза. Нархи даста сай бо Бардаро замира хишон тай навеста 85-90 фурухта иста. Барои ки японкаш нестай, ба ин хотир қимат меқапан. Соз 2007 ака 2006 дай марама дар қафо электропакет марама дулати салон потолок тоза. Марама як ҳолати тарафшона 4 дар электро блокировка дорад, неки на самом деле салончаш топ тоза будай Бардаро зинда. Марама як ҳолати моторша мебинем Бардаро. Объем мотор 1.5 марама ҳолати мотор пеш нозада Бардаро марама ҳолати фартуки пеш барна хулас. Объем мотор 1.8 рақамо табугака 78 75000 сомон боз муомилаш 900 82 71 79 марама 71-79 марама рақамо зер навода занзай алоқа дабран лайкҳо дастгиҳо фаромӯш накунед. Бардаро бачаҳо кермиди XL тоза кофтан Бардаро на марама тоза XL варианти Америка сборкаи Америка Бардаро танировка ҳуҷҷатош чанд қай? 2 моҳ танировка дошта, 2 моҳ ҳуҷҷат утилизатсияҳо шамхати Бардаро марама дагирди чарх мезанем. Ҳай мошинча ака танаш шакраска талаб нест. Бардаро бугумтон ки XL нархош фарқ мекуна. Мақсад мошини тозаи Бардаро қиматай. Лекин нархи даста сай ду гурӯштела объем мотор севнима чи марамаз як ҳолати ана салон шо мебинем. Марамаз салон кожни салон мебел салон кожни салон дай Бардаро XL тоза сборка Америка без ключҳои досту 4 дар электроблокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол системаи музикаи JBL люкам дора Бардаро объем мотор севними 6 цилиндра марамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш марамат ҳолати пешиш винкои гужоза дагия ҳамин тарафон хулас нарх боша Бардаро 117000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуг ака 741 1000 марама рақамо. Ассалому алейкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калонтон мегӯм барои дастгирии
ба ин дараҷаи беҳтарин то бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сарбозии бурнок рафтесае ки миқдори чиптош ай ҳама ками кам аймоай бардаро ҳам бо шанси бурд зиёд ай бардаро масадқа ровна 2 рӯз пас финал аниқ мешавад бардаро метавонед айҳози чиптоотона харидорӣ кунед рақамҳои ватсап бениҳоят осон аст зери наворда пеши мошино дам ҳаст 556 320 салон аст чек тапарто автоматии иштирокчӣ бозӣ мошед нарх як дона чиптаи мо 45 сомон аст 10 та бигирен якта туҳфа ин 10 донагоҳи шумо бо бугун ки призои хича дора яъне чӣ дора бардаро кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро фарқ надора кадом шоҳҷоизаи мара бурд мекунад дар болош як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешавад бардаро ҳамин навори мора ба камиш тай 10,000 одам на 10,000 одам не ҳам 1500 одам ҷош дар нахери ядонаи чипта бихара пага да стоп чипта мешавад бардаро пагаи дигаш да бардаро 100% бозира мегзаронем хулас дар бораи мошина як маълумотро метун бардаро нигоҳ кунед сечкачаи пеши бозора хоҳиш мекарда ина марҳамат объём мотор ди автомат комплектация элеганс обогрев сидени лобовой блик ҳуҷҷати солона утилизация задни шторка фул шад 4 дараш электропакета сиданча хоҳиш мекарда ина ҳар дафт састафо алиш мешава бардаро сидани пеши бозор бардаро сиданча гарени тоза пеш қафош нозада чашкош тоза кадом ҳама чизе бурд мекунад то зира медонед ки раҳмат мора мегӯям ба кадом ходи барои ки мошинаи зур менахи мусурка намемонам ини ваз 2107 ки дидесен солиш 2011 32000 общий пробег дора родной краска родной деталай бардаро гарени камгаштагия бардаро масадқа бо дискачош хичо медонед ки ай 5000 сомон болаи дискачои размери 16 торс ин хеле кашолпашолош нест бардаро мардуми YouTube кадоме нами шоҳҷоизои мора аятеш кадоме бурд кунад дар насиби кадоме боша агар мошино маъқул набошад он 100% ҷош да биёем пулшам мегирем не ки ман боварии комил дорум бардаро шумо ин мошиноро намефурӯшем барое ки ҳар як тай орзуи ин шумоай бардаро ба ҳамин хотир салом бинависен чектон апартен автоматии иштирокчӣ бозӣ мошен бардаро дарши навори мошинбозорро тамошо мекунем лайкҳо дастгирӣ бардарои ман фаромӯш намекунем ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон барои диққатон рафтем навори мошинбозорро дарш тамошо мекунем як мошинчаи навбатӣ бачаҳо F10 хоҳиш кардан дизел бардаро корейский вариант марҳамат кадом испед кард оша солш бо тимболи 2012 сол бардар таъриф ҳоҷатош чанқа як сол ҳуҷҷат таърифка доштаем марҳамат як ҳид чарх мезанем бардаро мошин хубиш дар чаки дизелос дизели харидиш зур шудагия бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати қафош biz як ҳолати салон шумо мебинем марҳамат дар рӯи қафо мебели салон кожни салонай бардаро потолокш туза неки мошинчаш арзандаи ба пулуш бардаро 4 дар электро ду тарафа мултирул рули м-пакет дай бардаро коробкаш боша автомат бардаро климат контрол монитор калон ё моторша кишо акас каменко ҳар ди тараф лифтай бардаро голограмма ҳам дора марҳамат як ҳолати моторш ҳам бидем бардаро объём мотор ана ди дизел дай бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада мошин корейския бахша коя тараф месен наш боша бардаро 100 чанд сумиш монеме бача чанд наки хеле қимане 125000 сомон боз муомила мешава рақамо табугу 4 943 марҳамат рақамо зер намуда занзай алоқа дабрем бардаро Opel Astra караван гарени мардум бисёр шам додаҷон рафти ата пеши бузургша сёмка кина марҳамат бардаро харидоро бошанд мошинча агар қимат ҳам боша беҳимат ҳам бардаро солиш 10004 лабои кабуча солона ҳуҷҷат утилизация ҳамаш кардагитаи мошин умуман кор надорам мефурӯш ҳаиш мекунӣ тамом дискачои selection свечам пеши бузург комплектация enjoy марҳамат як гирди чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати тараф акар рости хитон медонем бардаро кам тарами астраҷио кам тар қиматам ба ҳамин хотир кам сёмка мекунем бисёр бардаро ки хоҳиш мекунанд мегӯянд қиматам боша ба навор бигим мо бинем мегӯям бардаро марҳамат нозяк мебинем ҳолатҳои отсекҳои багаж қафош нозадаст кафидагӣ даридагӣ надора рамош тоза яка мега марҳамат як ҳолати салонш мебинем марҳамат себолтошам кафидагӣ надороғе дар рӯи қафо рӯшноӣ марҳамат салонш топ тоза химиска кадагӣ тозак тайёр ду дар пеш электро ду тарафа мултирус шток прибори колсадор бардо коробка механик кондитсионердор хай комплектация enjoy ай ҳама зуруш мешава бардаро биё капоча кишо раис объём мотори 1.6 инжектор ҳолати фартуки пеш нозада бардаро марҳамат ҳолати
чашкош. Хулас, нақш боша бардор, нақша мегумтон талхатон. Накафа хай бо савдо мешава, 94,000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табуг ака? 200 200 28 28 200 28 28 0013 0013 марама рақамо зер навода занзан алоқа дабрӯй. Бардаро боз як Opel Astra хеҷбеки навбати свети Hanasio яъне чорни принц бардаро, нархи дастрас. Соли 2002 мотор инжектора. Мошинчара ака зур меҳнат кардагам, охираш да чихеле ки зуруш омадага 4 дискай селекшнш мепардов, бо мошин қаду қоматак шур мешид, абисовка чой опси. Марамат ҳолати тараф. ҳуҷҷатош як сола я, ҳуҷҷатош ака мега дуруст пеш кардем, як соли ровно ҳуҷҷат дошта, марамат ҳолати тараф. Ира биён ай пеш савдо кунен, ягон нархи дастас гирифта бари бардо 4 диска чашм зане зур мешава. Марамат атсекои қафо. Қафош нозада буда, гуруштелои овоздор. дар қафо ручне марамат чихолакои нав хушту, паталош бад нест. дар пеш электро регировка бакай, ду тарафа мултирул. Коробка боша механика, инсан евдо. Абиё мотор як гишаши инжектор бардор, 4 фарсунка, марамат олат фартуки пеш, марамат чашко варид нест. Ака мошин дублака задаги нест оби? Хулас мошинча ака мега бад незурай, нарш боша бардор 59000 сомон, камакак боз муомила мешава. Рақамо табуг ака? 80 чи? 87 175 23 марама рақамо зер навода занзан алоқа даврен лайкора фаромӯш насузе. Бардаро боз як Toyota Corolla Caravan бардаро, нархи дастрас, ҳана караваниша бисёр бачаҳо хоҳиш кардан, сборкаи Европа, соли чанда ака? 2006 сол бардаро. Ҳуҷҷати солна утил дора ака? Солна ҳуҷҷат утилизатсия дошта, дискачои заводскои худаш 4 диска балон, як гилаи хила. Марамат ҳолати қафош. Марамат ҳолати тараф. Як ҳолати салонша бинем бардаро. дар қафо электропакет, салонш тозак бардаро, паталокшам бад нест. 4 дар электро блокировка дар як тарафа мултирул, коробка механика ба грифсидени дошта бардаро, климат контрол, сборка Европа. Европа ҳам тоза мешам, комплектатсияи зур тоза. Биё капо чой кака. Абиё мотор боша бардаро, як гишаши ана марамат ҳолати фартуки пеш но зада буда, чашкои пешан кафидаги нест. Нарш боша бардаро 75000 сомон, боз муомила мешава. Рақамо табуг ака? 9430 3102 марама рақамо зер навода занзан алоқа дабрем. Бардаро боз як мошини навбати сана 2016 бардаро, туқсонои нав бардаро 2016. Хулас мошин вагонай расамошка утил ҳамаш кардаги тайёр бардаро, мошин нав вагон даромадаги, мақсад гаштагӣ нест. Марамат як гирде шарф мезанем бардаро, марамат ҳолати қафош. Хай сад накунем бардаро, мошини нав, марамат ҳолати тараф. Як ҳолати салонш мебинем. Биё дарои ракшои не. Марамат дарои қафо электропакет, салон кожни салон, паталокш тоза бардаро, задни дефлектор. Ва безключевой доступ дошта, 4 дар электро блокировка дар, ду тарафа мултирул, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори калон, старт стоп. Неки поли наворот дай бардаро, наворотои зур дай. Биё акаҷон капочак шо ака. Марамат абиё мотор ана як гишаши турбо дай бардаро, ҳолати фартуки пеш но зада. Мошин бардарои ҷон ана кузов тоза, мошин уман задаги нест, мошин сборкаи Корея ака. Мошин корейская бардаро, хулас 2016 нарх шанс мака 129000 сомон, боз муомила меша. Усби акаҷон бахши навора ҳамара гирифти ака. 129000 сомон, боз муомила меша. Рақамо табуг ака? 907 21 85 85 марама рақамо зер навода занзай алоқа дабрем. Бардаро Lexus нархи дастас, кадом велосипед кад ош шава, харидоро бошен алоқа дабрем ки нархи хеле чиста барои подписчикои канали топ мошино. Мошин ҳана бардаро рестайлинг шудаги соли 2014 ё 15 буд ака? 14 7 моҳаги бардаро. Lexus GS бардаро, нархи дастас, ана комплектатсияи F Sport бардаро. Боз як ҳолати салонша мебинем бардаро. дар қафо мебел салон электропакет бардаро, маромат салон тозак бардаро, паталоки заводской аликантара, винкодои кузов ҷошда. 4 дар электро памят сидени бардаро, скамейко лифт, маромат ҳолати салон, коробка автомат, ҷойстик бардаро, климат контрол, монитор калон. Биё капо чой кака.
Хулас, ана бардаро масадқа нархи дастрасай харидоро бошен алоқа да брои нака мега срочни пул дар кора барои ки рахтон медонем бардаро ки 140,000 боланд. Лекин ама арзонтар парсисам ба кадом хотир. Я объем мотора 3 ё ки 3.5 марамат объем мотора 3.5 бардаро марамат ҳолати фартуки пеш. Винкод гиҷоз задаги ака? Не винкод гиҷоз задаги ака? Крилер тараф шофёрон. Хулас задаги ба хайр доштаи бардаро мақсад хеле сериёз нест. Нақш боша 135,000 сомон боз муомила ша кадом испедкад ошава. 135,000 сомон боз муомила ша рақамо табугака 95 68 18 88 марама рақамо зер навда алоқа даброин. Бардаро боз як хундай тухсон нархи дастас 2014 мошин корейская бардаро 2014 вагонай. нархи дастас бардаро оз наша охида мегум видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунем бардаро марамади як гирда чарх мезанем. И 360 градуса камера дора ака 360 градуса камера комплектация зур бардаро марамат ҳолати хафош ҳай мошин вагонай бардаро науд ромадагиай дар қафо электропакет салон кожни салон дебо бардаро потолок тоза навороти беҳтарин безключевой доступ 4 дар электро блокировка дар регулировка бакои ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол монитори андроид 360 градуса камера дошта бардаро пробег шуша 140,000 бениҳоят кам гаштагиай бардаро и пробег худаш асон дуруғай баро ки 100-200-300 мешан даже зиёд марамат қошакоша бинебо объем мотор ди донс бардаро мошин хушрӯ заводид кор кардеса ба ҳар ҳол бардаро пеши мошина ден чихено зада мошин зур кор кардеса чока просто Samsung ам телефон худаш пеш мекаша ака акир аҳамият намедиҳед ай пеш меин мошина қабул мекунед нарх боша бардаро 110,000 сомон боз муомила меша растамошка утил пастависинати кардаги тайёрай бардаро рақамо табуго ака 885 36 85 85 марама рақамо зер навдаи занзан алоқа даброин